Нуриддин Гулиев деҳқони 94-солаи озарӣ баъд аз 30 соли фироқ орзуи бозгашт ба зодгоҳаш яъне Наринклари Қарабоғи кӯҳиро дорад. Озарбойҷон дар натиҷаи як амалиёт моҳи сентябр ин минтақаи ҷудоихоҳро бозпас гирифт. Гулиев умед дорад ки акнун бо тағйири ҳукумат метавонад ба хонаи худ баргардад. имрӯз агар тавонам ба он деҳа баргардам, ман тамоми он ҷоро як давр мезанам, ҳар як пайроҳашро қадам мезанам. барои Қарабоғи кӯҳӣ миёни Озарбойҷону Арманистон даргириҳои хунине рух додааст. зимни яке аз ин муноқишаҳо соли 1993 Нуриддин Гулиев аз хонаву зодгоҳаш ронда шуд. онҳо ҳамаи моро ба водиҳо ронданд, тамоми чизу чораи мо онҷо монд. арманҳо моро иҳота карданд, мо роҳи ҳайкариро пеш гирифтем. пас аз чанд даҳсолаи ҷангҳо моҳи сентябри имсол нирӯҳои армантабори ҷудоихоҳ ба Боку таслим шуданд. ин эҳсосу хотираҳои кӯҳнаро рӯ овард. ман ба замини бобои худ ба Уқдара ба деҳамон Наринклар меравам. он ҷо зиндагӣ мекунам. бигзор дар хайма ҳам бошад. ин беҳтар аз зиндагӣ дар ин ҷо аст. мору каждуму магас мо ҳама чиро дар ин ҷо дидем. бигзор сулҳ бошад то мо тавонем бо арманҳо мисли дӯст якҷо нишинем. баробари зери назорати Озарбойҷон гузаштани Қарабоғи кӯҳӣ беш аз 100 000 армантабори он маҷбур шуданд аз ин қаламрав кӯч банданд. ман мехоҳам ки тамоми ҷаҳон муттаҳид бошад, ҳама зиндагӣ осоишта дошта бошад. чаро бояд биҷангем? хайр чӣ? агар онҳо арманиянд, чаро бояд хунрезӣ шавад? онҳо ҳам инсонанд. мо фашист нестем. мо хунрезиро намехоҳем. мо сулҳ мехоҳем. Biz isteyirik ki sülh olsun. Арманистон ва Озарбойҷон ба гуфтушунид нишастанд. Сарвазири Арманистон гуфт омода аст то охири сол созишномаи сулҳро имзо кунад.